барномаро идома медиҳем. Кормандони шӯъбаи яки вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Исфара ду киссабури касбиро дастгир намуданд. гумонбаршудагон дар ҳудуди молбозорҳои шаҳри Исфара ба киссабурӣ даст заданд. чунин ҳаракатҳои ҷиноятӣ дар дигар минтақаҳои суғд фарзияи тафтишотию оперативиест ки милитсия коркарди онро ба роҳ мондааст. бо гирифтани ахбороти оперативӣ дар хусуси ворид шудани гурӯҳи ҷавонони киссабур ба минтақаи суғд ба кормандони мақомоти милитсия муяссар шуд ки дараки онҳоро дар ҳудуди шаҳри Исфара биёбанд. пайгириҳои оперативӣ ва назорати бозорҳо мусоидат намуд ки нозирони минтақавӣ шӯъбаи якуми вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Исфара дар ҳудуди молбозори ҷамоати деҳоти Чилгазӣ ба ҳаракатҳои ба ҷомеа хавфноки ду киссабури моҳир Ғозиев Зубайдулло Шовалиевич соли таваллудаш 1989, зодаи шаҳри Кӯлоб ва Одиназода Раҳмоналӣ Гадо соли таваллудаш 1992 сокини ноҳияи Синои шаҳри Душанбе муваққатан иstiqomatkунандагони шаҳри Бӯстони вилояти Суғд нуқта гузоранд. даромада дар он бозор, дар он талпа бозори Чорвонда ман шахсан худам бо Ғозиев Зубайдулло амун ҷабрдидара пешаш ба тангӣ кардем, киссаша далер сумоша гирифт, биромадем ай бозор биромада ғайб мезадем ки кормандаи милитсия омада оно даст гирифт. чанд бор суд шудагӣ шумо? 3 маротиба. барои кадом кирду? Барои дуздӣ. айни ҳол тафтишот ду ҳолати киссабурӣ дар молбозорҳои шаҳри Исфараро бо далелҳо ба ин иттифоқ нисбат медиҳад ки давоми моҳи март анҷом доданд. ҳамчунин аз рӯи маълумоти ҷамъоваришуда ному насаби шахсияти сеюм таъкид меравад ки ҳалқаи ин иттифоқро мустаҳкам намудаасту милитсия барои дастгир намудани ӯ чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ гузаронида истодааст. омадем ҳамҷа бача дидем ҳамҷа усман бозор буд ки нигоҳ кам киса пешта пул буд ва мерам гуфтам ки масад кисаимда пуле масад ва ки ба 1.6 ба 1.6 ма гузаштана одам бисёр буд гузаштана ма гирифта ба баромадем бирафтем омадем поёна такси гашта бирафтем. гумонбаршудаҳо миёни тӯдаи одамон ҷой гирифта ду нафарашон сайди интихоб намударо миёнгир мекарданд ва нафари сеюм даст ба ҷайби ӯ бурда маблағи пулиро тасарруф менамуд. масалан санаи 3 март дар ҳудуди молбозори шаҳри Исфара аз киссаи ҷавони 18-сола 2500 сомонӣ, санаи 29 март дар ҳудуди молбозори ҷамоати деҳоти Чилгазӣ аз киссаи либоси мавсимии марди 55сола 4000 сомонӣ маблағи пулиро тасарруф карданд. вобаста ба шахсияти гумонбаршуда Одиназода Раҳмоналӣ гуфтанд ҷоиз аст ки ду маротиба барои дуздӣ суд шудааст. оди ҳодиса нисбати гумонбаршудаҳо бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ шудааст. даст доштани гумонбарон дар дуздиҳои бо ҳамин шева дар дигар минтақаҳои суғд содир шуда фарзияи оперативию тафтишотиест ки мавриди коркарди милитсияи суғд қарор дорад.